Салом алейкум, духтарои хушрӯи ман. Иншалло ки хубен. Мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзара то охир тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад ва дастгириҳотонро фаромӯш накунед. Азизони дилам, ин ҳамун наворе ҳастае ки урӯз партофтум. 100 кас тамошо кардаатонист. Остальные подписчикҳо тамошо карда натонистанд, барое ки рекомендатсия нашида буд. Видеои ҳаминҷона бисёр монда будам ба фикрам. Рекомендатсия нашида буд. Барои ин қадар ира нав партофтум. Тамошо кунед. Ҳаматонда тамошои хуб, хушрӯчои ма. духтарои хушрӯи ма, иҷода 1 минутак вақтона мегирам. Ман имрӯз шуморо қатъиян нами хоҳарҷон шинос мекунам, ки дар компанияи Faberlic кор мекуна. Мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. духтаро кор дар хонаҳай, онлайнай, тариқи телефонай. Шумо метавонед ки бидроен кор кунед. духтаро шуморо ҳеҷ кам маҷбур намекунанд ки ягон чӣ бихарен. То ёд гирифтаантона корро бепул меомӯзонанд. кор ягон қинӣ надорад. Шумо инами дар баробари кори хонатона кардан ба телефон дар Faberlic кор мекунед. агар бихоҳем ба хоҳиши худтон дар хонатон шампун, зубной паста, рексон ҳамхел чизо харидорӣ мекунед. агар нахоҳед, ҳеҷ гап не. духтаро бидроен я бор рақамои болои экранда бинависонед. хоҳарҷон маълумоти бештара шумода метиҳад. ман боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешавад. духтаро шахсан ман худам дар компанияи Faberlic кор мекунам ва шуморо тавсия метиҳам ки бидроен кор кунед. пушаймон намешавед. азизони дилам, компанияи Faberlic беҳтарин духиву ҳамаи чиро дорад. либоса то попӯши то ҳамаи чиро дорад. нархош дастрасай. ҳам 20% скидка қатъӣ мегирен, ҳам бонус ҷамъ мекунен, ҳам ойлик мегирен, ҳам декрет пулӣ мегирен. бо барзами ай тарафи наставникотон тиллову нуқраву анамхали чизо мегирен. барои ҳамин қадар фикр кардан бас медроем ҳамроҳи хоҳараки беҳтарини ма кор мекунем ва маблағ ба даст меорем. касе канали ман меравад, салом расонем, бениҳоят хурсанд мешам. ногуфта намонад ки хоҳарҷон группаи WhatsApp дорад. дар группаи WhatsApp дар комментария закрепид мекунам. ҳаматон бидроен. духтаро кор карданам нахоҳем, бидроен заказ кунед. хоҳарҷони ма ба шуморо ба ҳама иҷора роӣ мекунад. ҷада бошад духтаро ном гули ки хисрм оварда буд ҳамоай шинондумша. мутаассифона гули бечора қоқ шид. хай натонистамша шинонда. қитира при хок кардама чира шинондум. Илашнондум зуволаи отала. ма чизеро кам кунам бугум. подписчикои ма медонанд ма чизи кам карда наметавонам. зувола чизи бигирам бисёр мешавад. зувола ов, намак, як дуна тухм дорад. духтаро ҷада боша оталаи бридаи майдаи ку. духтаро оталаи бридаи майда мекунам. хеле намезирбонам шаву да ов медозӣ ку ҳамхали килбу фухштоманам. ҳамхалӣ тайёр мекунам. шумода навор кардам. касе ки тайёр кардагӣ нестай ҳатман тайёр куна. зирбондагиштай хеле овда мекунӣ. халиш ба маззаи духтаро. анамхе пиёз, болгарӣ, помидор, нахӯд, зелен тамом. ҷада бошад духтаро амхе нахӯдша медозем мепаза. баъдан пиёзу дига болгарию помидорша медозем. баъд зеленша намак мекунем. подписчикои ман пешина подписчикҳо медонанд ки ман фақат оталаи чӣ мекардам бридаи дрозай ку. духтаро амхалӣ мекардам дастазадагӣ мегӯянд. баъд мара имрӯз гуфт хуштоманам ки оталаи хеле майда кун. ман рости гап накардам. ягон бор хай ба дили худам оталаи майда кардам ки бо ҳамоам дроз омад. хай ҳеҷ гап не. беҳад бамазза буд. шумоам тайёр кунед. нӯши ҷон кунед. азизони дилам, чӣ хеле ки нишон додам ба анами тарз тайёр кунед. касе метавонад мошаллоҳ, касе ки наметавонад ҳатман ёд гирад. Mən qısa ki подписаться на канал, ма танцакла колотика буткиданки канал наминава танцакна. Ина наминава танцакна, ама танцакада дастили ман кадела мас хайт такасма. ҷада боша духтаро маз воламатну кадестам намихе. бош мода кам таракак навор кардам. азизони дилам, ма торт порт напухтестам барое ки ё уқадар намехӯранд. хали торт порта хушрӯ намехӯранд. духтаро мегӯяд ки ба мора авқот па авқотҳои тоҷикӣ кунем хеле ки барои мора басай. бовар кунем торти дераждени ман худам тоқа хӯрдам бигем барое ки ё нағз намебинанд ширинира.
бо кай ки Москва рафтам бо ранги пешина машмода мехе торт пичину ҳамаи чира мепазм нишон метам азизони дилам. Ҷада боша ба анами тарзам хел мекунем мебирем. Хеле ки гуфтам духтарои хушрӯи ман якум бор оталаи майда кардам ба дили худам. Хаям хе бо калон дроз-дрозиам хеле омад, ранги ҳам даста задаги қариб омад. Хай ма кадаги нестам оталаи хеле майда. Неки беҳад ба маза омад духтаро, ҳатман тайёр кунен. Хай чизе ки ҳами оилат нағз мебина, ҳама хел тайёр мекунӣ, ҳамун чизои гуфтагишона мекунӣ. Ма даоҷа будам, чизе ки худам мехостам, шавҳарам мехост, фарзандам мехост, ма ҳам хеле чизоро тайёр мекардам. Иҷада бо ма калонтар дорам барои хидмат, хисори хуштомад дорам. Иноро чизе буфора, ма ҳамун чизоро тайёр мекунам духтаро. Шумо худтон мара нағз мефаҳмем, фикр мекунам. Чизеро ки ҳамиё нағз мебина, 1-2 моҳе ки ма дар ҳамиҷаем, ман мехоҳам ки чизои дӯст медоштагишона ма барои ёра тайёр кунам азизони дилам. Иҷада боша гулкарам тайёр кардастам. Ман худам гулкарама беҳад нағз мебинам. Дар Москва қимматай гулкарам. Даоҷа як тайёр мекардам духтаро, барое ки шавҳарам вобше намехӯра, чизи ёсамин намехӯра, барои худ ман як тайёр мекардам. Дар иҷа боша ҳам арзонай, ҳам мехӯранд хонагиё, мехӯранд часта бирёнг мегӯянд. Ҳамихе як сар мемонем, меҷӯша гулкарамомона, мегиремша, баъдан дар рӯған жаритиш мекунем духтаро. Иҷа 3 дона тухм гирифтам, намакш мекунем, дар тухм тар мекунем, дар рӯған медозем духтаро. баъзе одамо чӣ медозанд? Орд медозанд. Ман хеле ордаш қатъи нағз намебинам, вобше намедонам чӣ ба мада маъқул нестай. Агар шумо бихоҳен ордам бидозен, дар дуруни тухм аралаш кунен, бипазен. Ама нағз намебинам хеле. Анам хе ҳамаша хушрӯак жарид мекунем. тамошобинои меҳрубони ман, ҳамаи шумо дар як бори дигар раҳмати Аллоҳ ки мара дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен ва бениҳоят суханои хуб менависонен. Холаҷонакҳои духтари ма, Аллоҳи меҳрубон ҳамаактона ранги духтари ма, кучулуаки ширинаки баақлака насибтон бигардона. худованд ҳамаак соҳиби фарзанд шавен, ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен, ҳама вақт хушбахт бошен духтаро. иҷада боша гулкарамакҳои ма тайёр шид. анам хел хушрӯакак омадан духтаро. як бор дигар мегӯям ки каси каналам медироя, агар маъқул шид подписатсия кунен, ҳамроҳи мо бимонен. агар ки кадоми дар каналам маъқул намешавад, хоҳиш мекунам даромаде ки каналам маъқул нашид, нафориста ки дар канали ма, хоҳари азиз, апаи азиз, дар каналам бубуро, тамом. духтарои хушрӯи ман, дар иҷа мастова тайёр кардастам. хостам шуморо камтар навор кунам. мастовадан ҳам хеле чизо медозем. гӯшт, пиёз, сабзӣ, болгарӣ, помидор, картошка. касе картошка нахоҳад надоза. иҷада камтарак биринҷа шуштум. иҷа лӯбии ки нам хеле килоаки мехарию хеле нестаю. боданаи пучоқакҳои савзеку ҳам хеле ай духтаро. иҷада боша камтарак нахид, камтарак мош. ма худам фақат нахидаш медозам, тамом. дар Москва тайёр мекардам, агар бидонен фақат нахид медохтам, тамом. иҷада хуштованд мега камтар мош бидоз, баъд бисёртар нехеле лӯби, нехеле свежеку ҳам хеле бидозаш. чхеле ки ами ёдам мефорад, хеле тайёр мекунам духтаро. шумо агар ки нахоҳен тайёр накунед, надозен хеле чизо, анам хе ази ҳамаша мезирбонем. баъдан нахидмона, лӯбимона, мошмона медозем, овша мерезем, баъд охиронда биринҷимона медозем, баъд намак. ҳастам духтаркои хушрӯи ман, созе ман хубам, сумат хеле. имрӯз мамам акода гӯшт билёна яки отала? мастова. мастова хай мама мумкин аст мам нахӯрдум оя бола лайгона подписаться кунен канали мо тамошо кунен. ки мая бола гӯштунтона лайгона подписаться кунен канали мо тамошо кунен. ин аст ма канали мо тамошо доред, мо канали мо тамошо доред. раҳмат гӯ хулоша. раҳмат духтаркои хушрӯи ман, ман шуморо дӯст медорам. беҳтарин ма иҷада ман мастовама зирбакша кардам.
адаиҷа бошад тайёр шид. Чӣ хеле нишон додам духтарам хеле тайёр кунен. Ҷода қошқа гирифтам на кофтаниш дидам ки баъд ядам зад ки авқоти хисурмай хайнам хеле болаззатак омад. Ҳасан духтаркои сурма имрӯз ман сура мекунам баъд ина ё масмура нишон метункунам вала мала мон самар лами али алами акура ва куфанда ават лара ва куата иё биёи аму асим. Мошалло ҳай духтари ман ина ё ма нишон метунам. дутта сура азиёд кадай холаҷонош. ина ёра нишон метунам. Акина распаковка чеки чизаш сепичкош. не талам. Красив талам. Маъқулу чидан? Хайна ба телефоно. Ин сурара ки ҷой азиёд кади ки азиёд дод? Худам ёд гирифтам. Мошалло ҳай духтари ман румолак таки харид? Мамам. Иқа хушрӯйду. Лана. Духтаракота чӣ мегӯй? Гуфтанитам будум ки инаи имрӯз момо ёд кардан ё ки не? Хайб гап боша. Шумо моро ёд карден ё ки не? Ох, хай духтаркои ман сумара дӯст медорам. духтарои хушрӯи ман майҷа навора ба охир мерасонам. Умеддорам ки навори маъда шумо маъқул шид ва каме ҳам бошад шуморо хурсанд карда тонистам. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.